тахриби қасри раёсати ҷумҳури Тоҷикистон ахиран кормандони чанд ниҳоди давлатӣ ва хусусиро саргардон кардааст. шаҳрдории Душанбе, ки дар қаноти тахриб нашудаи ин бино қарор дошт, бояд он биноро тарк карда ва ба бинои маркази тадқиқоти стратегии назди раёсати ҷумҳур кӯч бандад. ба дунболи ин 6 ниҳоди мустақар дар бинои ин марказ бо шумули маркази тадқиқоти стратегӣ бояд ин биноро низ тарк кунанд. ҳукумати шаҳр заданиsh барои парлумон дод ки ана урзданира мегирава. маркази тадқиқоти стратегӣ муваққатан дар бинои иттиҳодияи рассомони Тоҷикистон дар рӯбарӯи қасри тахрибшудаи раёсати ҷумҳур мустақар хоҳанд шуд. хабаргузории давлатии Ховар низ бинои маркази тадқиқоти стратегиро тарк карда дар бинои маҷмаи рӯзномаву маҷаллаҳо ё маъруф бо ГЖК ҷойгир шудааст. ҳоло раҳбарияти ин бино тасмим гирифтааст, ки радио ва хабаргузории Ховарро дар идораи радио ва хабаргузории Азия Плюс ҷой кунад. вақте ки мо соли 2016 ба ин ҷо омадем, ин биноро дар ҳолате қабул кардем ва шумо тасвир карда наметавонам. дар ин ҷо чизе набуд, танҳо сақфу фарш буд. ҳамашро мо худамон сохтем ва имрӯз ба як офиси замонавӣ табдил шудааст. Сделали, и сейчас можно открыто говорить, что здесь отличный, ну, уже комфортабельный для нас офис. раҳбарияти ГЖК ба масъулони хабаргузории Азия Плюс пешниҳод кардааст, ки идораи феълии худ дар табақаи дуюмро тарк карда ба табақаи 13 кӯч банданд. ҳамин бино дар ягон ҷой дига намерам. хеле ҳамин бино дар мешавад. ва фақат ошёнашон ниёз мешавад. шароит ҳама бори ахира. масъулони хабаргузории Азия Плюс мегӯянд, ҳоло омода нестанд, ки таҷҳизот ва кормандонашонро дар муддати кӯтоҳ ба дигар ҷо интиқол диҳанд. ин боиси халали ҷиддӣ ёфтани кор дар радио ва оҷонсии иттилоотии Азия Плюс хоҳад шуд. барои ҳалли ин мушкил Азия Плюс ба раиси дастгоҳи раиси ҷумҳури Тоҷикистон нома ирсол кардааст. Там есть действительно некоторые вопросы по коммуникации. дар он ҷое ки барои мо пешниҳод кардаанд, баъзе мушкилоти коммуникатсионӣ ҳаст. ошёнаи баланд, баъзан вақт мушкилоти обу барқ ҳаст. баъдан мо наметавонем ки он ҷо рафтаву корро оғоз кунем. мо бояд он ҷоро таъмир кунем, ки ба идораи барои хабаргузории мо сазовор табдил шавад. Для нашей организации вид. пас аз бунёди бинои нави ҳукумати Тоҷикистон дар ҷои қасри раёсати ҷумҳур ва бинои парлумони нав дар ҷои бинои шаҳрдории собиқ, ҳукумати Тоҷикистон аз бинои феълии шафати вазорати хориҷа ба бинои нав кӯчида, парлумон ба бинои нави худ, шаҳрдории Душанбе ба бинои феълии парлумон бармегардад. маркази тадқиқоти стратегӣ аз бинои иттиҳодияи рассомон ба бинои ҳозираи ҳукумати Тоҷикистон кӯч хоҳад баст.